Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд навуд мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Мошиное ки барои реклама роӣ кардан нархҳои арзон. Агар шумо давомхали мошинаи фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо роӣ кунем ва дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастаи мошинои Toyota Camry 2 ҳаста ки бо нархи арзон, ҳастай трактори фурӯшӣ ва ҳастай Opel Zafira, гурзавои Zil ва Volkswagen Opel Vectra А бо нархи арзон ва Daewoo Nexi Opel Astra G боз дигар навъи мошина ҳаста ки бо нархҳои арзон. Мошинои советскӣ ҳам ҳастае. خب برای نواری ما رو تا آخرش تماشا کنین و ویدیو نواری ما لایک گذارین و در کامنتر نویسید که با شما چه خیلی ماشین ها در کار است ما در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم. کورس امروزه 1000 برابر است با 164 شب نوار اثر میکنیم مرحمت رفتیم. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با تاجیکستان با روان کردن یک کمپانی گروزاپروس خوبی رو با شما توصیه میکنیم که کمپانی یعقوب برای شما رو از تریتوری مسکو جمع میکنن و با تریتوری دوشنبه همه گوشش آورده میرسونن و این چونی 25 تا ناحیه تریتوری Хатлон, шаҳри Бухтар, Восей, Кулоб, Данғара, Обшин, Калхозобод, Уяли, Обшин 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд. Якуним компания аст ки ба Хатлон ба ҳама ҷош бор ва дигар хеле дигар компаниҳо таратураи Кулоб ва дигар таратура намераванд. Дӯстони азиз, ду та шаҳр мебарам мақсад ки таратура Душанбе ҳамаи гӯшаш, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Обшин ҳамаи ноҳияҳош ва таратураи Хатлон ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. Бо мошини майдаам дорам ки метавонам ки бори мошини майда кати борои шуморо аз ҷои кортон ва аз ҷои хонатон рафта гир аз таратураи Москва ва Московская област бора қабул мекунанд. Агар шумо аз номи канали мо гап занем ба шумо скидка ва арзон мекунанд. Се та рақам аст ки ҳар се рақамошро кор мекунанд ва ҳастешда имо, WhatsApp пайваст дорад. Грузаперовская Ака Ёқуб компания боварӣ аст, мармо ба шумо тавсия метиҳем. دوستان عزیز، شخصانی که میخوان که با سرحد قزاقستان گذشته بیان یک کمپانی خوبی رو باشون توصیه میتیم که پرستیچن گرینس کمپانی اکای عمر این اکا تجربه 8 ساله کاری دارن که 7 نمون ماشین دارن که ماشینای کامفورنی زمانوی برای ماشین ها برای زن ها عدلنی، برای مرد ها عدلنی و برای اویلوی ماشین عدلنی دارن. ماشینای کامفورنی هست که کانسانر برای زرنیک وای فای دارن. ماشین کامفورنی 8 ساله تجربه کاری دارن. کمپانی اکای عمر ما هر کمپانی را توصیه نمی‌کنیم. کمپانی باوری است و اپتی کاری خوب دارن. دو تا رقم است که هر رقمشون 24 ساعت کار میکنن. شما رو از تریتوری مسکو و مسکوفسکای اوبلاست قبول میکنن و با تریتوری قزاقستان برده سوق سلامت میبرن. اگر شما از نام کانال ما گپ زنید با شما سکیتکا و ارزو میکنم. هر دو نمرشون در واتساپ ایمو دارن و کمپانی که عمر کمپانی باوری با شما توصیه می‌کنیم. مرامت شما زنگ زنید با شما با معلومات پرش خودشون فهمیده میتین. از جای خوب و کورت اومده میگیرن. میگذریم با قسم ماشینای فروشی. یک ماشین فروشی امروزه هست دوستان که Volkswagen است که در کوزه خچبک سال 56 1993 است که هم گاز هم بنزینش کار میکند. موتور یک 8 لیتر коробкаш механика ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین میگه سوزا میگه 100% است. 4 та балон мега пачка ходовой кадаги, аккумуляторшам пачка, салон тоза, родной краска, мошин мегад 100% ягон камбуди надра. мошин хелаки дасти гудамда гаштеса Volkswagen кузови хечбек сайсери беҳтари 97 сол мошин 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта бошад бо нархи арзон ки 17500 сомоне ки бо ягон сум муомила мекунам. вариантҳои алишам ҳаста ба ягон опело боша мега опел кати алиш мекунед. опелои мақсад ки хечбекай седанай векторай асраҷай хайр вариантҳои хуна пешниҳод мошин дар шаҳри Ваҳдат 17500 сомонӣ бо муомила дорад. якумаш рақамҳои Мегафон Тоҷикистон аст ва дуюмаш рақамҳои Россия аст ки нашон кор мекунанд. метавонед ки рақамҳои Россияшон маълумотои бештарша гирем ки аз Мегафон Тоҷикистон. марҳамат дигар маълумотои пурра аз рақамҳошон лайкора фаромӯш накунед, навора падилсаш кунед. میگذاریم بعد دی ماشین فروشی Toyota Camry 2 است با درون که цветой сафед дубайский неки полный ход SK кардагианша
дубайст ки неки полни худ мегӯяд американка эска кардагиае. соли 2006-2009 солае ки сӯзфурӯши газ бензин кор мекунад. авио мотор 2.5 литра коробка автомата саистани мошин ба дрон нахаду беҳтарин созае. мошин мегӯяд Camry 2 американ кардагиастае. мотор нав, коробка нав, балонош мегӯяд пачка, 4 диска, консол, электропакет ҳама чӣ дорад. мошин мегӯяд 100% хеле ки дасти як одамда гаштесае. нархша мегӯяд 100 там мегӯем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. ин ҳами рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад. шахсоне ки агар мегӯяд харидори аниқ боша мегӯяд мошина мегӯяд аз пеш омада бинан мегӯяд бо муомила мекунем. нархш 100 та рақамҳо мегафоншон маромад занг занем. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст дӯстон ки трактори МТЗ 80 ки комплект бо ҳамаи чизи чорашкатӣ. дута мегӯяд чизил дора, якта плуг ва дигар чӣ дора ки комплект ҳамашон янархкатӣ. трактор мегӯяд хеле ки дар дасти як одама мегӯяд мақсад ки нахада мегӯяд кор мекунад мақсад 100%. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар диҳаи Навобод мегӯяд соҳибуш. обшим шаҳри Бухтарда. нархш мегӯяд 58 та бо муомила мешавад. набаъдтон азиз чизил пизил мақсад ки ҳама чӣ дора қатиш бо хай вариантҳои алишам аст. ягон Hyundai Porter боша мегӯяд алиш мекунем ё ки ягонта Opel Caravan ам боша алиш мекунем. кадом агар сумка нархш мегӯяд 58 та бо муомила мешавад. нархи арзон ки темболе ки комплект қатиш ҳама чӣ дорад. нархш 58 та комплект бо арзон мекунем мегӯяд ягон сум ё ки ба ягон Hyundai Porter мақсад мошинои Porter ё ки ба ягон Caravan алиш мешавад. дута рақам аст ки ҳар рақамҳошон 24 соат кор мекунад. якта рақамҳои Тоҷикистон Вавилон ахираш 12 ва инаш рақамҳои Россия ки инаш 74 WhatsApp пайваст дорад. шахсоне ки мегирем мекунад омада бинед муомила мекунем. трактор комплект нархш арзон метавонед ки занг занеша. мегзарем ба чорум техникаи фурӯшӣ. гурузавои зили фурӯшӣ аст ки сайстаниҳои нахаду дар сурати хел набинен. зил мегӯяд 100% мегӯяд заводид мешавад, ҳолаташ беҳтарин аст. соли 6 мегӯяд 1980 сӯзишвориш мегӯяд бензин, коробкаш механика, балонош мегӯяд 80% мегӯяд соҳибуш мегӯяд ақибуш мегӯяд 50%. дута пеш мақсад 80% ақибуш 50%. мегӯяд заводской ҳамаш аз худаша мегӯяд аккумуляторш мегӯяд ки надора мегӯяд хоб мегӯяд заводид мешавад 100%. зил ҳолати беҳтарин дай. зил мегӯяд чанд сола ки дасти як одамда гаштесай. нақша мегӯяд 40,000 сомона бо арзон мекунем ё ки ба ягон мошинои BMW ё ки Mercedes мегӯяд алишам мекунем. тоқа ё ки BMW ё ки Mercedes боша мегӯяд алиш мекунем. мошин бардор дар шаҳри Турсунзода яъне ки Регарда айни ҳол қарор дорад. нархш мегӯяд 40,000 сомонӣ муомила дорад. аз шумо хоҳиш кардагия ки фақат аз соатҳои 7 сар мегӯяд то соатҳои 10 шаб мегӯяд зак дигар вақт мегӯяд нороҳат накунед, чунки мақсад ки дар хона мегӯяд мақсад гап зан намешавад. аз соати 7 сар то 10 шаб мегӯяд занг занем. ин ҳами рақамҳои Тоҷикистон 24 соат кор мекунад. шахсоне ки мегирен маромад занг занед. зил арзон меша ҳам алиш ба ягон BMW ё ки Mercedes катӣ. ҳолаташ мегӯяд нахадуа. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira аст баъдро ки солҳои нав шудааст ки мошин вагонае. соли 2006 соле ки сӯзишвориш бензини холияе, авио моторош 2.2 сепай, коробкаш автомата. ҳолати мошин баъдрон беҳтарин ай. мошина мегӯяд тақрибан мегӯяд 1 моҳ ё 2 моҳ пеш мегӯяд ай вагон гирифте. ҳолаташ мегӯяд бениҳоят тоза, мошин ҳоли гаштагӣ нестае. мошин мегӯяд ай вагон 2.2 сепай моторош, коробкаш автомат. ҳолаташ беҳтарин, ягон сарапина, ягон расход надорад, бензини холӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтар фурӯхта мешавад бо нархи 80 таш мегӯяд бо конкретна харидор боша мегӯяд муомила мекунем. мошин мегӯяд тоза, расход намекунӣ. ин ҳами рақамҳои Россия ки промои кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp-ам пайваст доранд. ҳуҷҷат мегӯяд дорад. 4 та балон мегӯяд пачка, кондитсионер, электропакет, салон тозак ҳамаш ай худчай ва ҳуҷҷатчам кардагия баъдро. 2006 сол мошин тоза дар шаҳри Бухтар. нархш 80 та муомила мекунад. ин ҳами рақамҳое ки занг занед ё ки дар WhatsApp шумо нависед, нашод сумош мегӯяд муомила мекунем. маромад занг занед. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои мо рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мекунем. лайкҳоро фаромӯш накунед, навора палисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ.
мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Toyota Corolla аст ки намхали свето ки танировкаамаш срок дорад. соли барои 2006 солае ки сӯфураш бензини холӣ объем моторуш 1.6 литраи коробкаш автоматаи сайсари мошини бадрон беҳтарин аст. мошин 4 та дискаҳои молодёҷа 4 та балонои яъне ки покришкаҳои 80%. мошин мега то моҳи мая мега танировка дорад. салоншам тоза, мошинча обши нахадва. нархаш мега 75 та камтар мега муомила мекунем. мошин дӯстон аз айни ҳол дар Душанбеда қарор дорад. 75 та бисёр не камтар мега муомила мекунем. ҳай шахсоне ки мехаред рақамошон аст дар поини видео мегафон кор мекунад, метавонед ки занг зада бо хатчон суҳбат кунед. кадом маркаи мошине ки ба шумо дар кор бошад, агар харидор ки бошед дар комментар нависед, мо маркаи мошини гуфтаги шумо дар видео оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст дӯстон ки дар кузифи хетчбек светои серебристӣ. соли барои 1998 аст ки ҳам газ ҳам бензин дорад кор мекунад. объем мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 100%. ҳуҷҷатош ҳастай, кондитсионер дорад, ходовой дорад. коробкаш мега 100%, 4 дискаҳои рамашка, салоншам тоза, электропакет ҳама чӣ дорад. мошин мега нахаду. нархаш мега 45,000 сомонӣ аст бо муомила мекунем. мошин дӯстон аз айни ҳол дар територияи Душанбеи пойтахта. 45 таш мега бо муомила мекунем. хай рақамҳои мегафон шунай. хай мошин ака расход дорад, накунед иша гуфтагӣ нест, метавонед ки бо маълумотои аниқ ва пурраша гиред, фақат ҳайкора занед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст ки намхали свето. соли барои 2004 солае ки сӯзишфурӯш газ бензин, объем мотораш 1 литраи коробкаш механикаи сайсари мошин мега нахадва. салоншам тоза, краскаш соз, 4 диска, 4 балонои 50%. балонш неки бадрон, яъне хурда балонша навкунем бо хуб мешавад. нархи мошин мега 18,000 сомон аст бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. харидори аниқ боша мега омада меояд мошина аз пеш бинен муомила мекунем. ин ҳами рақамҳои тисел шуна. Daewoo Matiz 2004 сол моторш простой буда, экономӣ. бештар маълумотша марҳамат худо занг зада гирем. мегзарем ба мошини фурӯшии навбатӣ. Daewoo Nexia аст ки намхали светои серебристӣ. соли барои 1994 аст ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадрон хай камтар мега кор дорад. мақсад ки косметический кор нарӯшка ва якта скорост мега камкам мепартояд, немқа камбудия. дига ҳамаи мошин мега 100%, хеле ки дасти як одамда гаштеса. мошин бадроне ки нархаш мега 10,000 сомон намешавад. нархаш мега 13,000 мега ягон сум муомила мекунем, неки 10,000 мега намешавад. илтимос мега 10,000 бошад, агар занг назанем. мошин дӯстон азиз дар Душанбеда қарор дорад. хай шахсоне ки агар ай 10,000 болотар мегирифтагӣ бошед, марҳамат ки набо занг зади қачон муомила кунем. одамои коргара мега беҳуда нороҳат накунем. хай кадоме ки мехара маҷбурӣ нестай. рақамошон мегафон марҳамат. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A аст ки соли барои 1990 газ бензин ардаш кор мекунад. мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи сайсари мошин бадрон нахадвай. мошин мега заводид мешавад 100%, фақат ки косметический кор дорад. мошин хай балонош ҳолати корияй, мақсад салоншам соза, не ки ҳам берунош камтар расход дорад. айхе мошин мега 100% мерава миад ягон камбудӣ, фақат косметический кор камтар лаву даҳанша рост мекунем. нархша мега 11,000 аст бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол дар шаҳри Кулобда қарор дорад. омада мега бида мега арзон метем, мега силошнам сум дар кор, мақсад ки муомилаи хуб дорад. рақамошон тисел шахсоне ки мегирем марҳамат рақамошон да занг занед. дӯстон азиз ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.